салом рафиқон, пас аз танаффуси андаке мо баргаштем. Ростӣ хеле зиёд пазмонӣ вохӯрӣ шудем. Албатта ҷоиз аст ки аз хабари хуш оғоз намоем. Ба мо иттилоъе расидааст ки Алишер Раҳимов ба дастаи Равшани Кулоб гузариш намуд. Акнун мо ӯро дар футболи касбӣ мебинем. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитҳои худро интихоб карда, фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд пешниҳод мешавад. ссилкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. Чаро Алишер дастаи Тоҷикистонро интихоб намуд, дар ҳоле ки ӯ худро дар футболи Русия медид. ва бояд гӯем ки футболбози 22 сола тобистон бо дастаи брокҳо бозингари беҳтарини Медиалига дониста шуд. Трансфери ӯ 10 миллион рубл ба ҳисоб мерафт. ҳамчунин зимистони равон бозингар ба лигаи олӣ гузашт. ҳангома шуд. хоб, биёед каме муфассалтар бигӯем. футболбоз Алишер Раҳимов дар синни 18 солагӣ ба Барнаули Русия кӯчида, ҳамчун сохтмончӣ ба кор баромад. ана соли 2022 фаъолияти худро дар футболи Медиалигаи Русия шурӯъ кард. вақте Алишер Раҳимов дар Амкал мебозид, ба мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон даъват шуда буд. он замон бозиҳои ҷоми Осиё 2023 давом меёфт. Алишер Раҳимов дар бозии муқобили Лаос 24 дақиқа рӯи майдон буд. тирамоҳи соли 2023 барои Алишер Раҳимов ҳам муваффақияти калон, ҳам роҳафтодагӣ овард. чун дар дастаи брокбойс Раҳимов дар мавсими аввал гӯли ғалабаовар зада, дастаашро ба нимфинал бароварда буд. аммо дар финал хатогӣ маҳз аз тарафи ӯ дида шуд. ҷомро даста аз даст дод. бинед ки дар як замон ӯ ҳам қаҳрамон, ҳам нобакори даста дониста шуд. худи бозингар иқрор шудааст ки он лаҳза шах шуду тамоми вуҷудаш гӯё тикка шуда бошад. мавсими дигар Алишер Раҳимов бозии олӣ нишон дод. ӯ дар ҳисобаш 7 гол, 4 ассист ва голи ғалабаовари аз 57 метр задаро барои ҳамешагӣ сабт намуд. ин ҳама бозии хуб барои брокҳо чемпионӣ оварду барои Алишер ном. футболбози тоҷик дар Media Football Awards дуввумин бозингари хуб дониста шуда, ҳатто ҷолиби диққати дастаҳои Тудроц ва ФК-10 гардид. шояд сардии зимистон таъсири худро ба Раҳимов ҳам расонида бошад, ки ба якборагӣ корҳои ӯ чапу рост шуд. чун роҳбарони дастаи брокбойс бозингарро 10 миллион рубл нарх гузоштанд. Дмитрий Егоров, яке аз роҳбарон, баён доштааст ки шояд Раҳимовро ба Премер-лигаи Русия равона мекунад. ба як гуфте, нофаҳмӣ миёни брокҳо ва Алишер Раҳимов ҳамон замон сар зад ки Раҳимов роҳбарони худро огоҳ накарда мехостааст назди дастаи армянии Пюник сафар кунад. гуфта мешавад ки даста ба ногаҳ аз ин хабардор мешавад. аз даста ба суперҷоми Медиалига Хавбек мебоист ба Абу-Даби парвоз мекард, вале раводид ба ӯ рад карда шуд. варианти дуввум Дубай Юнайтед дида шуд. ана ҳамон замон маълум гардид ки бо ҳамин раводид Алишер парвоз дорад. Дмитрий Егоров гуфтааст ки ӯ зид нест ки Алишер роҳи худро дар футболи касбӣ ёбад, вале роҳи баргашт ба даста дигар вуҷуд дошта наметавонад. албатта ҳар роҳбар фикри коргоҳи худро мекунад. чун ҳанӯз дар дастаи Амкал соли 2023 Алишер мебоист муқобили дастаи Текстилшик мебозид. аммо футболбоз ба лигаи футболи ҳаваскорон рафт. як ҳафта пас бозингар тарки даста намуда буд. охири соли 2024 ҳам дар бозии брокбойс муқобили Тудроц иштирок накарда, беиҷозат ба мусобиқаи лигаи футболи ҳаваскорон ба Сочи рафтааст. шояд ҳамин ислоҳ нашудан роҳбарони брокро ба ғазаб овард, ки онҳо худи 1 феврал футболбозро ба фурӯш монданд. соати баъд Раҳимов шартнома бо дастаи Равшан баст. ҳоло дастаи Равшани Кулобро Дмитрий Черешев роҳбарӣ мекунад. хоб, ин ҳамаро худи футболбоз бо як ибора орзуи кӯдакӣ номидааст. Алишер
мегӯяд дар роҳи расидан ба футболи касбӣ ӯ талош кардааст, хато ҳам кардааст, аммо ӯ ҳамеша бо ҳамин орзу зинда аст ва ҳар интихоб танҳо ба ҳамин мақсад гирифта шудааст. гуфта мешавад ки пештар корҳои бозингарро агент Олег Артёмов пеш мебурд. ҳоло бошад Дмитрий Селюк бар оҳда дорад. Селюк иброз доштааст ки беҳтар аст ки ҳар футболбоз футболи касбиро аз давлати худаш оғоз намояд. ана пас аз моҳи июн имкон аст ки Алишер ба Премьер-лигаи Русия ва ё Лигаи футболи миллӣ гузариш намояд. ҳамааш аз сатҳи бозии ӯ вобаста аст. агар ӯ дар як мавсим сатҳи бозии Премьер-лигаи Русия ва Лигаи футболи миллии Русияро ба даст орад, хуб аст. ба ҳар ҳол Алишер мехоҳад ба дастаҳои топ гузарад. шояд ӯ метавонад ба Аврупо ҳам равад. ҳамааш оҳиста оҳиста мешавад, илова намудааст агенти бозингар. мо шодем ки Алишер Раҳимов ба ватан баргашт. боз ҳамон гуна голи олиҷанобро дидан мехоҳем. қадамҳои аввалат дар футболи касбӣ муваффақ бод, эй ҳамватан. хайр, то дидор.